ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда рӯӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай мошиное ки Opel Astra H ҳастай, Toyota Camry 2, мерседесҳои объёмӣ ва мерседесҳои простой, ВАЗ 2106, Opel Astra G, Opel Hatchback ва дигар намуд мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон Daewoo, Matiz ва дигар намуд мошинои бениҳоят арзон Hyundai Starex ҳам ҳастай. хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 143 сомонӣ. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки авиакассаи Osun Avio ҳастад ки беҳтарин билетҳои арзон доранд. нархҳои билетҳои ино 3000 рубл, ай дигар компания, ай дигар авиакассаҳо гарантикати фарқ дорад. билетҳо ба ҳамаи самтҳо ҳастанд. нархҳои арзон ҳастанд ки як бародар тоҷик худамон авиакассаи худаш ҳастад ки нархҳои арзон. билети шумо дар 9 дақиқа тайёр мешавад. рақамҳои WhatsApp ҳастанд. шахсоне ки аз номи канали мо гап мезананд бо скидка дорад. нархи арзон авиакассаи Osun Avio. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ ҳастад ки мошини тоза нав дар Тоҷикистон даромадагӣ. Opel Astra H ҳастад ки солҳои 2011 мошин сайсен тоза дар Тоҷикистон гаштагӣ нестад. сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 1.8 литр, коробка механика, сайстани мошин ба дрон, беҳтарин мошин хай, электропакет, кондитсионер, баллонош, пачка, обши ҳамаи заводской, ҳамаи комфортуша дорад. мошина ай Москва ордаги аст. мошиноли растамошка шидагӣ нест. агар бе растамошка харед, нархи 65 сомонӣ аст. ба дрон бо ягон сом муомила мекунанд. агар хоҳем ки растамошка карда тиян шумо да, нархиш 75 та бо ягон сум муомила мекунанд. мошин пеши ақиб ҳамаш задни камера, ҳамаш заводской дорад. мошин обшин тоза ки мақсад ки дар Тоҷикистон оли гаштагӣ нест. нав ай Москва овардагӣ ҳастанд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар ва дута рақам ҳастанд ки ҳар ду рақамҳошон 24 соат кор мекунанд. якумаш мегафон ва дуюмаш рақамҳои билайн. бе растамошка 65 та нархаш бо муомила дорад ва ба растамошка 75 та бо ягон сум муомила мекунанд. агар ягон ҷои маълумоташа шумо нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. Opel Astra H 2011 сол, бензини холӣ, сайстани тоза. маромад шумо тамос гиред, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. лайкора гузоред фаромӯш накунед ва навора подлисаш кунед. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ. мошинои боркаш ҳастанд ки Hyundai Porter ки солҳои нав ва сайстаниҳои беҳтарин. соли пароишаш 2007 сол, коробкаш механика, сайстани бародарон мошин бениҳоят тоза ҳастад. кузови мошин тоза, обшин ҳама ҷош мошина тозаак ҳастад. яъне Hyundai Porter солҳои нав. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин мега умуман расход надорад. айна мақсад кузов чӣ хелеси тоза ва пешам ҳамаш обшин ҳолати беҳтарин дорад. нархи мошина мегӯяд 85 та мегӯем, боз муомила дорад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. якум рақамош рақамҳои мегафон ҳастанд, кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои TCL ки 00 ахириш и дар рақамҳода WhatsApp ҳам дорад. обшин ҳар ду рақамош кор мекунад. мошин бениҳоят тоза, умуман расход намекунад. ҳуҷҷат баллон ҳамаш ҳолати корида ҳастад. дар ноҳия ва 85 та бо савдои хуб дорад. шахсоне ки мехаред метавонед ки бо маълумотҳои пурра аниқша аз рақамҳошон гирен. маромад занг занед. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед. фақат лайка ва навора подписка карданро фаромӯш насозед. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозии хуберо ба шумо тавсия метиҳем ки компания яка ёқуб яка чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ва территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хуросон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, обшин 25 та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи канали мо гап занем бо скидка мекунанд.
боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ё ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бордтона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамо шумо кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка Яка Ёқуб. марамат ба шумо тавсия медиҳам, албатта нависед бордтона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Camry 2 сайзидани беҳтарин. соли барои 2010 солае ки судишфуриш бензини хӯли объем моторош 2.5 литраи коробка автоматаи сайзидани мошин мегӯяд беҳтарин мошин мегӯяд фулай мақсад ки фули фул люк монитор кондитсионер задни камера мошин мегӯяд вагона мегӯяд мошин тозак. хоб нархша мегӯяд 130 там мегӯем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин мегӯяд савдо мешавад фақат дар назди капоти мошин. ба телефон мегӯяд савдо накунем ва нороҳат накунем харидории аниқ мегӯяд мошин мегӯяд дар Душанбе омада бин 130 таш мегӯяд бо савдо мешавад. монитор мақсад магнитофон ҳамаш заводской аз худаш ҳастай задни камера ҳамаш қоидавӣ. хайр бисёр таъриф намекунем. шахсоне ки мехарем метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниша аз рақами мегафони поёмда гирен. фақат лайка фаромӯш накунед гузорем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бадроҳ ки дар кузови караван он версия светои сиёҳ. соли барои 1994 аст ки ҳамгаз ҳам бензинеш кор мекунад. моториш простой 1.6 литр. коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин 7 моҳи дигар 4 та баллон 80% салон тоза мошин мегӯяд нахаду астае. хоб нархи мошин мегӯяд 22 000 сомонӣ астае бо арзон мешавад мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. нархша чӣ хеле гуфтум 22 000 сомонӣ бо 1 сом муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. дӯстони азиз мошина ки ягон ҷош варӣ дора надора иша гуфтагӣ нест. бо шахсоне ки мехарен занг зада маълумотҳои пурраша гирем. мошин оли намедонам ки айни ҳол уже савдо шуда нашуда мақсад ки харидории аниқ бошем бо занг занем. ва шумо дар кадом маркаи мошине ки агар дар кор бошад харидор ки бошед дар таги видео мо нависед мо ёфтем дар видео оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем. ва ягон мошини фурӯшӣ ҳам дошта бошед маромат рӯй кунем мо дар видео оянда мақсад ки реклама бошад. фақат лайк азани фаромӯш накунед наворатонен поделисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class H-ка объёмни Elegance. соли барои 1998 аст ки ҳамгаз ҳам бензинеш кор мекунад. объём моторош 1.8 литраи коробка механикаи сайзидани мошин бадрон беҳтарин мошин мегӯяд баллон мегӯяд пачка кондитсионер дорад печкаш кор мекунад мегӯяд. хоб мошин мегӯяд умуман мегӯяд мақсад ки ҷадагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин мегӯяд хай кӯриш дар сурат маълум аст. краскаш заводской 4 та электропакет дорад. дӯстони азиз шахсоне ки мехарем бо маълумотҳои пурраша мегирем мақсад ки мошин мегӯяд сӯзай задагӣ умуман нестае. нархи мошина мегӯяд 65 та мегӯем бо муомила дорад ва мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахта. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон агар мошини нашуда бошад савдо метавонед ки шумо савдо када гирем. мошин дар шаҳр мега омада аз пеш бинен мақсад ки муомила дорад. дӯстони азиз фақат дар комментария нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаш намекунем. лайк кардам хезани лайки бепулат дариқ надорем ва навора подписаш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Hyundai Starex. соли барои 2000 сола бардорон ки судишвориш гази хӯли аст. Hyundai Starex газакӣ. объём мотор 3 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникае. хоб моторуш мега вагона мега нав часпондагӣ баллонош мега нав аст дӯстони азиз ва свети сафед ва электропакет мошин обшим ҳолати хуби техникӣ да мега мақсад бо хай маълумотҳои пурраша мегирен. срочша мега нархш мега 34 000 сомонӣ бо дар назди капоти мошин мега савдо яъне арзон мешавад. дӯстони азиз мошин дар территорияи пойтахта. хоб рақамош аст билайна кор мекунад. шахсоне агар харидори аниқ бошем бо занг зане қачон суҳбат кунен нақшот сумош мега бо савдо муомила дорад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст бадорон ки светои золотиси Daewoo Matiz. соли барои 1999 аст ки ҳамгаз зам бензинеш кор мекунад. объём моторош 1 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд документош солона мошин мегӯяд хоб газ бензин.
خب общий мошин мегад хоб соза мегад соҳибаш не ки нархи ахир шад мақсад ки дига арзон намешавад нархи мошин 17000 сомонӣ дар душанбе қарор дорад мошин соз номерош таназӣ не ки мақсад ки хоб техпасуд мақсад ки номери нав мегирен ша 17000 аст нархи ахиронша мегад дига арзон намешавад беҳуда нороҳат накунен хай бо вобаста аз одамони харидор мекунад рақамошро дар поини видео метавонед бо зангзани маълумотша гиред мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст ки бояд яга Mercedes-Benz C-класс сечка бо нархи арзон. соли барои 1694 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад биомотораш 8 литраи коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳолати хуб дар мегад соҳибаш срочна сум дар кора мегад мефурӯшад бо нархи 35 та бо арзон мешавад. мошин ҳолати хуб то қасуми холӣ нархи 35 та арзон дорад. 4 та балон ҳолати кори аст 4 дика дорад хай мошин общин суд аст мошин бардорон дар тератураи шаҳр дай. хоб рақамошон аст мегафон кор мекунад шахсони агар харидори аниқ бошен бо занг занем маълумотои пурраша гирем. достони азиз шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромад пешкаш кунем мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегзорем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel хечбек аст бадрон ки Opel Astra F дар кузови хечбек инам хали светои золотисти соли барои 1997 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад биомотораш 6 литри простой коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балон нав аст 90%, 4 калпак хай салон тоза радной красив хали свет аст бадро хай маълумоти пурраша мегирем мошин общим соза мега нархи мошина мега 32500 мега боз камтар муомила дорад ва мошин қарор дорад дар яъне шаҳри Роғунда яъне ноҳияи Роғунда қарор дорад 32500 муомила дорад. хоб рақамошон аст тисел кор мекунад шахсони дар кам хали хечбек агар лозим бошад аз тератураи Роғун маромад занг занем бо савдо дошта хай светои фасон аст не ки редки свет аст бадрон бо вобаста аз харидорон мекунад маромад метавонен тамос гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2106 мошинои советский молодёжни соли барои 2001 соле ки сӯзишвориш газ бензин биомотори 6 литр коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад нахадо мегад мақсад ки соза не ки камтарак пешаш мелич кор дорад мошин камтар бампери пешаш кор дорад ай тарафҳои пассажир дигар тагош мегад камтар мақсад ки ядуҷош пӯшидагӣ меличовка дорад дигар соз мошин бампери пеш камтарак ва барош камтар дорад общим сарапинам хел коро. хоб нархи мошина мега 8000 сомон аст бо конкретна арзон мекунад ва мошин қарор дорад дар душанбе да 8 мега бо 8000 сомонӣ муомилаи хуб балонша ҳолати кори общим 2001 сол мошини дига маҷош 100% мега соҳибаш бо мегад муомила мекунем харидори аниқ мега занг занем. ин ҳами рақамҳои вавилони соҳибша дар поини видео навистага аст шахсони харидор маромад занг занен ин буд навори имзои мо то видео